давоми хониши романи одамони ҷовид. боби 27. иродаи императори аъзам. дар қушҳавз ном маҳаллаи хуҷанд ба дари қозихона фаэтони нави дуаспае ки нишемнигоҳаш бо духобаи сиёҳ пӯшонида шуда буд омада истод. аз болои он як одами қаддароз, чорпаҳлӯ, сурху сафед ва риши мошубиринҷи дароздоштае оҳиста фаромад. вай куртаи суфи сафед, ҷомаи абраастари банораси дурахшон, кафшу маҳсии америконӣ, оҳарии панҷаргулчин пӯшида буд. дар сар бошад салаи симобӣ дошт. садои зангулаи гулӯи аспҳо ду одами чолоки ба назар беустухонро аз қозиғона берун баровард. яке аз онҳо ки аз остона берун омада буд, қариб калаашро ба замин расонида ба одами салаи симобдор таъзим кард ва даҳонашро ба гӯши дигаре бурда оҳиста гуфт: дарав даромада ба эшони қозӣ хабар диҳед ки мирзо баҳодур оқсақол омадаанд. оқсақол зоғона қадам монда, фаххосзанон аз дарвозаи аробадори қозихона ба дарун қадам монд. ҳамин ки вай ба саҳни ҳавлии қозихона баромад, зиёда аз 50-60 нафар мардон, занон ки дар рӯи ҳавлӣ нишаста буданд ва навбати аризапурсии қозиро мунтазир меистоданд, гувви карда ҳама рост шуданд, дастҳояшонро ба пеш гирифта дуққат шуданд. оқсақол ба ҳар тараф бо виқор нигоҳ карда, ба таъзиму саломҳо бо ишораи чашм ҷавоб гардонида ба миёнҷои ҳавлӣ расида буд ки аз хонаи калони пешайвондор як одами рангзардоби миёнақад, хароб ва кулутариш ки риши сиёҳи ғуллааш ҷарақос мекард, баромада аз зинапояҳои хишти пухтагӣ давон давон фаромада, дар саҳни ҳавлӣ ба оқсақол дудаста вохӯрӣ намуд. ассалому алайкум, сиҳат саломат ҳастанд? қулуқ, аз шумо пурсем, саломат ҳастанд ми? Боракалло. оқсақол андак овозашро паст кард. эшони қозӣ шуморо ҳам ба мирзохона ҷиғ задаанд ё не? пагоҳӣ як одам хабар оварда буд. чӣ гап бошад? намедонам, охир бекор ҷоғ намезананд. агар марҳамат карда ба извоши мо савор мешудед, ҳамроҳ мерафтем. қулуқ, як ҳавлӣ даромада сару либос пӯшида бароям беодобӣ намешуда бошад? бисёр хуб мешуд, марҳамат. болои чашм. қозӣ бори дигар таъзим карда пуштнокӣ чандин қадам рафт ва сонӣ бо гарданкаҷии хоксорона ба ҳавлии дарунӣ даромада, ҷомаи алобайроқи ҷиҳакпаҳне пӯшида, салаи сабадмонанде баста баромад. ба одамоне ки то ин дам дасталфилом дуққат шуда меистоданд, хитоб кард. мо бо ҷонаби оқсақол барои як кори ниҳоят зарур ба маҳкамаи ҷаноби пристав рафта истодаем. ҳамаи маҳзарҳои боқимондаро худо хоҳад фардо мебинем. ин ҷо интизор нашуда ба хонаҳоятон баргардетон. хуб шудааст, гуфтанд ҳамаи онҳо ки чанд рӯзи ин тараф аз пагоҳӣ то бегоҳӣ дар қозихона умр гузаронда, корашонро яктарафа карда наметавонистанд. қозӣ Саидаҳмадхон ва Мирзо Баҳодур оқсақол ба фаэтон савор шуданд. фаэтон ба роҳ даромад. роҳгузарон то аз назар ғоиб шудани он ду ҳарду атрофи кӯча даст ба пеш гирифта таъзимкунон меистоданд. фаэтон дар рӯ ба рӯи урда ба дари маҳкамаи пристав истод. савораҳои он ба дарун даромаданд, ҳамоно саросима шуда монданд, чунки дар кабинети пристав ғайр аз ҳардуи онҳо ҳамаи амалдорон, боён ва мулоёни номдор ҷамъ шуда буданд. бойҳо ва муллоҳо ба истиқболи қозӣ ва оқсақол аз ҷойҳояшон хестанд. оқсақол худашро гум карда шинетон ба ҳузур гӯён
мехост ки дар даромади кабинет ба стуле нишинад. Пристав аз ҷояш нимхез шуда стулеро ки дар паҳлӯяш истода буд нишон дод. марҳамат карда ба ин ҷо шинед. оқсақол бо пристав як даст дода ба тариқи европагӣ вохӯрӣ кард ва ба стул нишаст. барои қозӣ бошад ҷамъомадагон мувофиқи амалаш ҷой ёфта шинониданд. дар атрофи вай ҳоҷӣ Юсуф, Мирзо Қобил, Комилҷон бойбача ва дигар боёни шаҳр хомӯш нишаста буданд. пристав аз ҷояш хест ва айнаки шишағафзро ба бинияш овехта бори дигар ба ҳозирон як нигоҳ карда, як стакан об рехта мондагиро тамоман хӯрда, мӯйлабҳояшро тоб дода, сулфаи сабуке карда ба гап даромад. гӯё ҳамаи ҷанобон омаданд. вай аз болои айнак боз ба ҷамъомадагон нигоҳ кард. давлатпаноҳ император марҳамати олӣ карда фармоиш доданд ки барои ғолибона ба анҷом расонидани ҷанг, барои кор кардан дар ақибгоҳ, дар завод ва фабрикаҳо, роҳҳо аз халқҳои Туркистон одам гирифта шавад. ин шарафи халқҳои Туркистон аст. губернатори ҳарбии вилояти Самарқанд аз рӯи марҳамати император фармоиш медиҳад ки аз уезди Хуҷанд наздики 9000 коргар ҷамъ карда фиристода шавад. ҳозир ман рӯйхати тақсимотро хонда медиҳам. дар Хуҷанд 6 пункти мардигорҷамъкунӣ муқаррар карда шудааст. аз фардо сар карда ба кор даромадан дар кор. пристав рӯйхати тақсимотро хонда дод. шаҳр аз рӯи ин рӯйхат мебоист 3000 мардикор диҳад. мирзо баҳодур оқсақол баъд аз тамом шудани нутқи пристав бо тамоми вазнинии таномандиаш аз стул бархост. пристав ба вай нигоҳ кард. ҷаноби оқсақол, шумо сухан доред? бале, агар иҷозат диҳанд, гуфт оқсақол ва ба тарҷимони ғозгардани тутибине ки ба гармии ҳавои саратон нигоҳ накарда, камзули калтаи сиёҳ пӯшида, ба гардани дарозаш гиребони якваҷабаи крахмалнок баста буд, муроҷиат кард. марҳамат карда шумо гапи маро ба ҷаноб гуфта диҳед. ба мардикорӣ ҳамаро аз як сар гирифтан мегирем, ё ин ки фақат қисми пасти аҳолӣ, масалан косиб ва деҳқонҳоро? овози оқсақол меларзид ва дамаш ба дарун меафтид. ӯ туфашро беором фурӯ медод. тарҷимон сухани ӯро тарҷума кард ва гапи приставро ба ҷамъшудагон фаҳмонид. ҷаноби пристав мефармоянд ки тарҷимон ду ангушташро ба даруни гиребон халонда онро кашида монд. табақаи баланди фуқаро метавонад аз табақаи паст одам киро карда ба ҷои худ фиристад. тамоми ҳозирон, амалдорон, боён, галаи зоғҳо бар ин аз ҷойҳояшон якбора хеста ба пристав таъзим ва изҳори миннатдорӣ карданд. пристав бо виқор мӯйлаби зардашро тоб дод ва баъд аз он кори мекардагӣ, гапи мегуфтагиашро чанд дақиқа тамоман фаромӯш карда, айнакашро гирифта боз барои домонаш пок кардан гирифт ва ниҳоят даст бардошта рост истодагонро ба нишастан таклиф кард. табақаи пасти халқи тоҷик, гуфт пристав сулфа карда, ҳамчун қазоқ ва қирғиз ё ки узбек ва туркман гумроҳ ва нодон аст. агар онҳо моҳияти марҳамати олии императорро нафаҳмида саркашӣ карда монанд, моён албатта дар пеши маҳкамаҳои олии ҳокимият шарманда ва русёҳ шуда мемонем. бинобар ин марҳамат ва иродаи олии подшоҳро шумоён ки ба ин ҷо ҳозир шудаед, бояд ба онҳо фаҳмонед. ҳам фармудан, ҳам фаҳмондан дар кор аст. зимнан саркашонро тарсондан зарур аст. бо шарафона иҷро кардани фармони олии император шумоёнро ба дараҷаҳои баланд мерасонад.
ман хизматҳои шумоёнро ба маҳкамаҳои олии давлат пешниҳод мекунам. қозӣ Саид Аҳмадхон аз ҷояш хеста ба пристав таъзим карда, аз вай барои сухан иҷозат хост. фармони подшоҳро ки он кас сояи парвардигор ҳастанд, маъал мамнуният ба ҷо меоварем, чунки ин ҳам фарз ва ҳам суннат аст. ҳамаи мо ба баҷо овардани иродаи олии подшоҳамон императорулаъзам тайёр ҳастем. аммо ҳаминро мехостем донем, ки халқҳои Самарканд ва Тошқанд мардикор медода бошанд. ҷанобони эликбошиҳо аз ман ҳаминро пурсида истоданд. аз ҳамаи халқҳои кишвари Туркистон беистисно мардикор гирифта мешавад, ҷавоб дод пристав. гуфтугузорҳо дар кабинети пристави Хуҷанд аз 1 соат зиёд давом накард. политсия ва жандармҳои подшоҳӣ, амалдорон, боён ва мулоёни маҳаллӣ ба сарнавишти бади мардуми меҳнаткаши Хуҷанд муҳри бадбахтии нав пахш карданд. ҳама барои тезтар анҷом додани фармони олии подшоҳ нағз намудан ба чашми амалдорони вай саросимавор баромада пароканда шуданд. офтоб ба қиём омада буд. гармсел чанги кӯчаро гирдбодвор чарх мезанонид. падари Пулод, Қодир, имшаб аз намози хуфтан хеле бевақт омад. дар ин вақт бародари вай Абдушукур ҳам аз кор монда шуда баргашта буд. бачагон дар рӯи ҳавлӣ гӯсфандони рама барин ба ҳамдигар ҷафз хоб мекарданд. Қодир занашро аз хоб бедор кард. хез зан, як то чой кун. хобу хоболуд пиразан мағал бардошт. палав хӯрдагиятон кун, не нисфи шабӣ чаро акнун чойхӯр шуда мондед? ғидӣ накарда як то чой ҷӯшон мегӯям. ҳезум нест. наход ки ягон параха ҳезум набошад. дар ин 1 ҳафтаю ним ҳафта ягон банча ҳезум харида омада будед. 2 ҳафта боз барои як чакра дами гарми шабдармиён ва чойҷӯшонӣ аз кӯча хасу хасрӯба руфта мебиёранд. ако, гуфт Абдушукур аз хонааш баромада, ғалба карда ҳамсояҳоро безавт накунед. инҷо биёед 1-2 дона хомак оварда будам, ташнагиро мешиканад. ташнагӣ дар куҷо? сӯзиши дилро пас карданӣ ҳастам. ба болои мурда 100 чӯб гуфта ба гап дар омад Қодир. молу ҷойҳои беваю бечораҳоро гирифтагиш бас набуд, ки акнун подшоҳ ба ҷони мардум ҳам чашм ало кардааст. чӣ шудааст? худаш чӣ гап? Абдушукур харбузабуриро монда ба таҳони Қодир нигоҳ кард. Николай аз мо мардикорҳо гирифта бар Русия мефиристодааст. эликбошии Шумхабар Шариф Шағол аз Мирзохона ҳамин рӯз ҳамин хабарро овард. пагоҳ рӯйхати одамҳои мерафтагиро бурда медодааст. ман аз Пулод хавотир. акнун вай 1 танга ним танга ёфта ба рӯзгор сарф мекардагӣ шуда буд. Қодир ба замин чашм дӯхт. қатраҳои оби дидагонаш ба болои риши барфмонандаш чакиданд. ҳоли ҳозир ку ҳеҷ гап нест. чаро хавотир шуда худатонро хафа мекунед, ако? чӣ хел хафа нашавам, гуфт Қодир. медонӣ ки эликбошӣ корд ёбад, моро намеёбад. улпонпулии соли гузашта ва имсоларо дода натавонистем. вай моро бад дида монд. акнун вай вақташро ёфт. бар падари вай лаънат, гуфт Абдушукур. ҳамаи буду шудамонро ку фурӯшонда ба улпонпулию обпулӣ, балову батарпулӣ додем. оҳ, ин қадар ин хароҷотҳо бисёр бошанд, кадом яктаи вайро бечораҳо дода соф мекунанд. мурдан ҳам неъмати хуб, уко, гуфт Қодир. кош ки мемурдему аз ҳамин ғаму ғурбати дунёи дурӯза халос мешудем. ҳар ду бародар хомӯш шуда монданд. ҳавои дими шаби тобистон
нафаскаширо мушкил мекард. хомӯшакҳо ба одамон ҳуҷум мекарданд. дари кӯча ғижҷоз карда кушода шуду поймонии Пӯлод шунида шуд. бародарҳо сар бардошта ба вай нигоҳи дуру дарозе карданд. то ин вақт хоб накарда шиштетон? Пӯлод ба Қодир ва Абдушукур савол дод. хоби якшабина чӣ лаззат ҳам дорад, писарам? гуфт Қодир. хоби абадӣ талабида шиштаем. аз маргталабии падараш Пӯлод ҳайрон нашуд, чунки сабаб доштани онро фаҳмида буд. мардум пои худро сахт монда истода, мардикор намедиҳем гӯяд, подшоҳ чӣ кор карда метавонад? ин фикр ба хаёли бародарон наёмада буд. онҳо сари хамашонро бардоштанд. онҳо ба Пӯлод чашм духта монданд. беихтиёр ба давоми сухани вай интизор шуданд. натарсидан дар кор. ба як қарор омадан ҳамаи мардум аз 1000 нолаю фарёд беҳтар аст. аз як гиребон сар баровардан дар кор. бо як овоз мардикор намедиҳем гуфтан дар кор. бойҳо саг бар ин думашонро ликонида ба амалдорон хушомадгӯӣ мекунанд ва писарони худашонро аз рӯйхати мардикорӣ мебардоранд. то бойҳо нараванд, мо ҳам намеравем гуфтан дар кор. ана ин хел шавад, кор дигар хел мешавад. мардум ҳам аз ҷонашон сер шудагӣ. вай ба як пуф мақтал аст. як ба кор андохта монет шудааст. гуфтаҳои Пӯлод ба падару амакаш маъқул шуданд. онҳо гашта баргашта фикри вайро тасдиқ карда таҳсину офарин хонданд. аммо чӣ кор карданд дар кор? чизе аз худашон илова накарданд. Пӯлод бо таъин кардани вазифаи оянда гузашт. дадо, гуфт вай, гапат маъқул гуфта шиштан қатъӣ намешавад. шумо медонед ки аз як даст садо намебарояд. ҳозир хезед ва ба ҳавлии Турдӣ, Олимбой, Шарифи Шубохчӣ ва монанди ҳамин қашоқони маҳалла равед ва гӯед инҷо биёянд. кани гапзанон карда бинем ягон чизе мебарояд. аммо ҳушёр шавед, ё ки эликбошӣ хабардор нашавад. боз ба ягон балои бади нав гирифтор нашавем, писарам, гуфт Қодир бо чашмони пурҳарос. дигар балои мо гирифтор нашудагӣ намондааст, гуфт Пӯлод. ё нона калонг аст, ё гапа калон гӯй гуфтанд. модоме ки нони калони мегазидагӣ надорем, натарсед, гапи калон мегӯем. Қодир дар рӯи ҳавлӣ тамоман шах шуда монда буд. на менишаст ва на мерафт. чаро дудила шуда мондед? ин саволи бо оҳанги гилагузорӣ гуфта шуда Қодирро ба худаш овард. вай ба бародари худ Абдушукур муроҷиат кард. ту чӣ маслиҳат медиҳӣ? чӣ мегуфтам? равед ҳам бад намешавад. хуб шудааст, рафтам. амин ва элекбошӣ ба дораш меовехтагист да, гуфт Қодир бо қатъият. ҳа, ба ҳамин ҷо, лекин гӯед нафаҳмонда якто биёянд. хуб, ман рафтам, гуфт Қодир. арафаи шӯриш, халқи ба ҳаяҷон омада, хонакӯчу бурёпеч ба кӯча ва гузарҳо баромада буд. ҳама бесаранҷом, ҳама саросима, ҳар кас ба гапи ҳамсӯҳбати худ бо диққат ва ҷиддияти тамом гӯш мекунад. аз вай ягон хабари наве шунидан мехостанд. дар ҳар маҳалла анбӯҳи одамон атрофи Амин эликбошиҳоро ҳалқавор печонда маншаю моҷаро мекарданд. ҳокимияти подшоҳӣ ҳамаи усулҳои ҳукмронӣ ва фармонфарвориро комилан ба кор андохта буд. ба мардуми меҳнаткаш политсия мили тапончаро нишон медоду муллоҳо қуръонро. дар гирду атрофи қабри шайх Муслиҳиддин пирамардон ва зану бачагони бисёре ҷамъ шуда буданд. онҳо сару рӯи худро ба дару деворҳои он зада мекафонданд ва хуншор карда имдод металабиданд. пири бузургвор мадад кунед, мегуфтанд онҳо оби дида резонида. золимон падару писарони моро бо саллотӣ гирифта ба ҷанг фиристода истоданд.
аммо аз қабри шоири бечораи хоку туробшудае ки як тӯда муфтхӯрон қабри фусурдаи вайро яроқи муфтхӯрӣ ва фиребдиҳии мардум карда гирифта буданд, табиӣ садое намебаромад. шайхҳои хираи мазор ҳам нарзу ниёз меғундоштанду ҳам насиҳати падарона мекарданд. хости худованди карим ҳамин буданд. баъд пирон ҳам чӣ кор мекарданд? модарон ва хоҳарони азиз, модоме ки тақдир ҳамин будааст, тан доданд дар кор. дуо кунед раванду сиҳат саломат гашта биёянд. овози норӯзогии пур аз қаҳру ғазаб ки аз маҳаллаи пахтакашони деҳаи қалъаи нав, аз маҳаллаи миршикори деҳаи разоқи шаҳр баланд шуд. барқвор тамоми шаҳрро зуд фаро гирифта ба садои умум табдил шуд. нисфирӯзӣ издиҳоми бисёре аз сари баландӣ, қозилуччакон, гузари охунд ва кӯчаи мулоибод ном маҳаллаҳо, амин, эликбошиҳоро ба пеш андохта ба чораҳаи бозори панҷшанбе оварданд, ки дар он ҷо ба онҳо нохост Мирзо Баҳодур рӯбарӯ шуда монд. вай хост ки устукорона гурехта пинҳон шавад. халқ пеши вайро дошта миёнагир кард. аз ҳар тараф овозҳо мебаромаданд. оқсақол, беризогии мо ба мардикордиҳӣ даст намон. халқ дастатро бурида мепартояд. оқсақол аз вазъияти бад устукорона халос шуд. ҳой мардум, магар девона шудед? мардикоргирӣ то аз Самарқанду Тошканд хабар оварда монда шудаанд. чаро шумоян аз кору боратон монда тӯда шуда мегардед? хона ба хонаатон равед. фирефташудагон маҳалла ба маҳалла рафтанд. аммо ҳамин ки ба маҳаллаҳои худ рафтанд, фаҳмиданд ки Мирзо Баҳодур онҳоро устукорона фиреб додааст. амин ва эликбошиҳо ба тартиб додани рӯйхати мардикорон шурӯъ карданд. онҳо фақат як гап мезаданд: ё ба мардикорӣ меравед, ё 500 сӯми нақд медиҳед. ба ҷои шумо дигар одам киро карда мефиристонем. вақти ғуруби офтоб дари кӯчаи Қодир тақтақ шуд. ӯ аз рӯи ҳавлӣ донист ки ё амин ё эликбошӣ вайро ҷиғ мезанад. Қодир ба дари кӯча баромад. дар назди дарвоза эликбошӣ бо рӯи кушод ва хандон истода буд. хизмат ҳамин ки гуфт эликбошӣ мисли ҷувозкунанда ғавс ва паст. дар қатҳои кӯб писари шумо ба мардикорӣ навиштем. эликбошӣ ҳарфи реро талаффуз карда наметавонист ва дар гуфтугӯ онро бо й иваз мекард. писари ба мардикорӣ медодагиам нест, гуфт Қодир якбора. ҳазор азобу машаққат хати барои салотию ҷанг ба ча калон накардаам. чӣ кор кунед гап ҳамин. дар як он аз чеҳраи эликбошӣ табассум ва хандонрӯии сохтааш гум шуд ва ҷои онро рӯи турш ва қавоқи овезон гирифт. вай ба гап даромад. усто, ба худатон ҷабр накунед. шумо одами аёлманд. коратон ганда шуда монад, ба бачаву качаатон мушкил мешавад. тавонед ба доратон овезед, гуфт Қодир. ба ин ҳам кори мо он қадар нағз нест. аз мо як гуфтанд, худатон майда нестед. нағз медонед ки ин кори подшоҳӣ. хуб хаёл карда бинеду баъд аз ман гилагузорӣ накунед. мо ҷудо ҳам миннатдор, гуфт Қодир. қуллуқӣ бисёр хаёл карда дидем. аз шумо гила ҳам намекунем. дар ҳамин вақт аз хамгашти тангкӯча имоми маҳалла мулло Абдулло намудор шуд. вай тез қадам монда расида омад. ассалому алайкум ҷаноби эликбошӣ. саломат ҳастанд? хуш, боз ин ҷо якак истодаед? албатта хабаратон бошад дар кор, гуфт эликбошӣ оҳ кашида. аз пагоҳ то бегоҳ хизмати мардум шуда дар ба дар мегардеду боз ҳама аз шумо хафа. охир ман чӣ кор кунам? 200 писарам мешуд ба ҷои халқи
3 маҳалла ба мардикорӣ мефиристодаму ҷон халос ба дари мардум намедавидам. аз мардуми авом асло хафо нашавед, гуфт Домуло. охир ин кори подшоҳӣ, аз ин ба шумо чӣ суд? яъне ин фармони оқподшоҳ аст, ки он кас марҳамат карда ҳар коре ки хоҳанд мекунанд, бархилофи фармони подшоҳи одили ҷаҳонгире, ки хоки вай аз давони қошғар то исломбул дароз кашидааст. чуну чаро гуфтан шакокӣ кардан айни хато аст. чунончи дар китобҳои маъруф гуфтанд, ки подшоҳи одил сояи худованд аст. қодир фаҳмид, ки имом ҳам ба эликбошӣ ҳамкорӣ ва дастёрӣ карда гаштааст. ин омадани вай тасодуфӣ нест, балки вай дар хамгашти кӯча истода барои насиҳат омадааст. ман Домуло, гуфт вай, буду шуди гапро гуфтам. писари ба салотӣ медодагиам нест гуфтам. ба қавли худи шумо гап ҳам яктаю худо ҳам якта. бекора овора шуда ҷонатонро накоҳонед. шумо усто Қодир, гуфт эликбошӣ, ҷудо ҳам ёзида рафтед ва худатонро гум кардед. ҳукумати подшоҳӣ яккаҳу хафа мекунед. бе ин ҳам он қадар хурсанд нестам, гуфт Қодир. ҳалқаи дари кӯчаро гирифта истода, ҳар коре метавонед кунед, табатон подшоҳ, худатон вазир. вай худашро ба даруни дар гирифта, дари кӯчаро чунон шарақот занонда пӯшид, ки аз болои он як кулулаи калоне канда шуда ба зери пои Домуло афтида майда шуд. Домуло хез зада ба он тараф гузашта, гиребонашро дошта ё алҳазар, ё алҳазар тавба гуфт. дуд аз димоғи эликбошӣ баромад. ранги рӯи вай дар як дам чандин хел шуда рафт. вай мушт бардошта фарёд зад. ҳоло ту собуни манқати ҷомашӯӣ накардаӣ. чунон мекунам, ки чашмат мош бар ин кушода бале мегӯӣ. Қодир ба хона даромада як коса оби хунукро бо як дамаш нӯшид ва ларзиши дасту пояшро андаке боздоронда, ғишоси дари кӯча шунида шуд. Пӯлод даромада омад. дадо, Шарифшағол ба ин ҷо ҳам омада буд? омад. чӣ мегӯяд? писаратро ба мардикорӣ навиштем мегӯяд. дигар чӣ мегӯяд? шумо чӣ гуфтед? чаро гирья мекунед, дадоҷон? гуфт Пӯлод ба пеши падараш омада. аз гирья ягон мурод ҳосил мешавад. ҳозир қариб ба ҳамаи маҳаллаҳои шаҳр рафта омадам. фардо ҳама дод гуфта мебароянд. мӯйсафеди бечора бо чашмони гирьяолудаш ба Пӯлод чунон ба назари пурҳасрат нигоҳ кард, ки беихтиёр чашмони Пӯлод ҳам аз ашк пур шуд.